салом алейкум мардум. Созе хубе ногуфта намонам имрӯз рӯзи охирони аксияи оши моҳай дар қуртобхонаи Исмоил дар маркази Душанбе дар қуртобхонаи Исмоил дар маркази Душанбе дар гардиши 32 микрорайон дар маҳаллаи Маяковский бари масҷиди намозхонаи Маяковский да. Ина ҷомона дидем бародаро, ҷои шишт ҳама қоидави тозаву озода сол семейни ҷоҳорам дорем. Ина катомон ҳама парда задагӣ, пардапӯшай гуфти ҳамун гапо, ҳама пардапӯш кардагӣ, хушрӯ, озода, тозаву озода, ҳама соз. Хоб аксияи ош сар додагӣ дем як ҳафта ина давом кард. Рӯз рӯзи охирон шай, амирӯз ҷумъаи рӯзи охирон шай. То бегара бародаро вақт дорем биёем бародарои азиз, як порс ош 20 сомон, нону чойш қатӣ. баъд бисёре ай бародаро пурсидастанд ки баъди аксияи ош чира аксия мекунӣ бо ози номаълум, оли аксияи оша хубу хурсандона гуфтиу гапо ба итмом расонем. баъд аз ин бо мебинем иншааллоҳ ки ҳамихи аксияҳо идома додан мегирем. ба ҳазор раҳмат барои таксистҳо, бародарое ки таксӣ кор мекунед дар дохили Душанбе. гап то надорум, омаден иштирок карден дар аксияи мо. мақсад ҳам хурдену ҳам дастгирӣ карден кори моро, ҳам реклама карден корхонаи моро. ҳазор раҳмат таксистҳо ва бародарое ки омаден иштирок карден ва инчунин бародарое ки сол тои рӯза омадену хурдену иштирок кардену дастгирӣ карден дар пешрафти кори мо. нигоҳ кунем бародарои азиз, кадом нафарое ки аз шаҳри Санкт Петербург камазоқати бор роӣ карданен 80 рубл килограммаш акай Сайфулло, камазист акай Сайфулло, ширкати Турна Экспресс. ҳозир ман дар ин иҷа визиткаи кориша мемонам. занг мезанен ами акара бортона мебиёян назди хонатон мошино қати мегиран агар ки бортон бисёр боша, вале агар ки кам боша метавонед хитон бурда супорен. 1 килош 80 рубл Тоҷикистона боша, камазошон мебиёяд то Дарвоз, Ванҷ, Кӯлоб, Қирған, Восед, Бохтар, ин ноҳияҳои тобеи марказ, Душанбе ҳамаш. ва инчунин яке аз бародарои тоҷики хидмон вай чи андоваи тоҷикӣ кардаги авҷа атлас печондагем андоваи тоҷикӣ кардаги. нигоҳ кунен. ва инчунин бародаро як бародари тоҷики хидмон дар иҷа торик чота дар шаҳри Санкт Петербург стоматологияи хидша кушодагиай. кадом нафарое ки дандон канданен ё ки дандонотона пломба карданен ё ки ягон умуман дандонотона табобат карданен, ами бародар да метавонен муроҷиат кунен. нархошам бениҳоят нархҳои арзонай ва хизматрасонишам хизматрасониш хубай. яду бародари мо раф алака истифода бурдан, таъриф кардан, гуфтан бачаки соз, хизматрасонишам хуб ва коршам созай, дастиш савукай гуфти ҳамун гапо. ҳайн инҷа рақамҳои телефони ҳамун стоматологам мебиронам. ва инчунин кадом бародарое ки сафар карданем ба хонаи Аллоҳ, ҳаҷи умра сафар карданен ё ин ки ҳаҷи фарзӣ сафар карданем, инҷа рақамҳои қорира мемонам. ин бародар ҳамун бародаре ҳастае ки мо ҳамроҳш сафар кардем ба маконои муқаддас ва гуфти ҳамун гапо ки киҷо мерӣ? вай киҷо рафт? адранги девонако бори сараш хам рафт ҳамусо. салом алейкум ака. чокар ака. чӣ будай шумо акаҷон? чанд тухм, чанд сосиска? дутаи тухму дутаи сосиска. чанди буд ду тухму ду сосиска? 10 сум. 10 сум. ду тухму ду сосиска. чойу нонам буд? нон чанд та буд? як кулчача буду, як чой. кадом бародарое ки сафар карданем ба хонаи Аллоҳ, ҳаҷи умра сафар карданем, инҷа рақамҳои телефони қорира мемонам. ширкати ҳаҷ умра занг занем бародаро, одамои бовариян. дига баъзе бародаро меган ки ба нархи ош баъдай аксия чанд сум мешава. баъди аксия нархи ошмон 30 сомон мешава. ана мисол амина мо скидка кардаги будем 20 сомон нону чойш қатӣ. баъдай баъд аз аксия ҳамин ош худаш 30 сомон, ай нону чойш аки завист ай нонхӯриш мекунад, чанд қанон мехӯрад. кулча 2 сомон ай, 2 сомон кулчай, хоб 3 сомон чойай. ода ами чоя фикр кардесам, мегум я самовар биёрум ами берун да я самовари тоҷикӣ моно ами алова занум, чои аловӣ ташкил кунам, чоя бепул кунаму чои аловӣ ташкил кунам.
هم چای مردم چای میزنن، چای علوی میخورن بو و دیگه مزش هم بو زور وای او به پول میشه. ولی هم خیلی نیت دارم، ولی انشالله تشکیلش میکنم. انا چای سیستمای کلچه دسم 5 سم میشه، قطعی آش 35 سم میشه بعد از اکسیا. از بعد اکسیا نصیب نیت دارم گوی نغزه یا اون خرم یا اون خودم خرم میگم، یک گو خرم یا اون گوی نغزی ارزان یا بیم خرم که ارزان تر غلطه و سوس تر غلطه. بعد یک اکسی آش تشکیل اکسی کزان کباب تشکیل میکنیم انشالله. اکسی کزان کباب می آش گفتیم در دانم آش شده. فقط شما دعا کنیم برادرای عزیز، دعاگو باشه، نیاز به دعای شما داریم. دعای شما انشالله که پیشروی کاری ما میشه. خب تمام میشه.